ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардуро созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Гӯш кунед ки дар ин авор чӣ роӣ кардагианд. Мада бардуро бо диққат фақат гӯш кунед. Хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ бисёр роӣ кардагианд. Ай шаҳри Душанбе гарени бисёр. Хулоса ҳамаи ҳами хонаҳои заминӣ ай шаҳри Душанбе ай бигем мешава. Ва бардурои азиз квартираҳои арзон ҳам бисёр роӣ кардагианд. Квартираҳоро ҳам ай шаҳри Душанбе. Ҳамаи ҳами хонаҳои заминӣ бисёраш ай пеши бозори Корвон ай. Хулоса ай видеоро тохша тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмед. Аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментари ҳамин видео ҳози бинависен. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хонаҳай, мошинаи, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонен ки тариқи имо WhatsApp, ана хубтараш дар WhatsApp роӣ кунем. Бардуро мо барои ҳамин харидоро я рекламаи созаш мекунем. Я дона лайки бепала ба муза бизанен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Мерем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардуро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардуро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаю чаки навор сар шид, ана ки ба қизиқ мара гӯш ки. Пештон додан боша наушникора бизанен, ба қизиқ гӯш кунен. Бардурои азиз, ҳами 10 минут охи. Бо диққат гӯш кунен. Яке мозин ҳами бародар гап мезана, гӯш кунен ки як чизи фурӯшӣ дора. Ҳами дакан мега чӣ мега гӯш кунен да оли. бародар хурузи дакан фурӯшӣ дорам. 150 сомонӣ. Адрес ноҳияи Босе, кӯчаи Турсунзода, номерои телефон 988 36 10 33. хурузи дакан дорам, парвои қана дорам, марғи тахамкан дорам, хӯроки пешпар дорам. қанд табиза шери наре, зинда боши. Ана гилбаз, ана шер, ана хели шер, ана хели гилбаз боша. Да комментария бинависен, ма дар видео оянда я реклама созтон мекунам. Ана ки навора гӯш мекунем далши чӣ гапай, бо далши чизои қизиқ бисёр ай. Дим элони имрӯза бардуро хонаи фурӯшӣ арзон ай, арзон фақат барои шуморо ёфтем, фақат ҳамун лайка ба муза бизанен. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, ай бозори Корвон 7 километр дуртар будай. 4 сотиқ заминда 3 дар хонаи фасон кардагиай, кухни бания дар дрыншай мега. Ремонти хона полни ҳами замонавӣ ай да. Ов свет ҳуҷҷат ҳамаш 100% гирди хона қариб маҳкам ай. Нарша бардурои азиз 145,000 сомон мега. пул мешид ҳози мехаридимаш. 145,000 сомон мега савдо мешава. Ана ба пули урусӣ ҳисоб китобаш кардем 690,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. Як хонаи арзони дига дар WhatsApp мароӣ кардан. бовар ки хонара арзониша нигоҳ кохӣ, баъд проекти фасон қатъия гӯш кунен хушрӯ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чоргултепа, пеши заправкаи Фирӯз. нем пеши заправкаи Фирӯз дабдай. 6 сотиқ заминда 5 дар хонаи калони хушрӯ кардагӣ. И хона бардуро проекти зур қатъи вардоштагиянд. кухни бания дар дрыншай, ову свет ҳастай, ҳуҷҷатош 100% ай. ду тарафи хона маҳкам ай мега. нархша 147,000 сомон мега. савдо мешава 700,000 рубл мешидай. харидори аниқ зангиш бизанен. бардурои азиз, хеле гуфтам ай шаҳри Душанбе хонаҳои заминӣ бисёр роӣ кардагиянд. Ина хонаи арзона биқапен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Навбунёд 4, қариби бозори Корвон. мақсад ҷои зур да будайда. 8 сотиқ заминда 6 дар хонаи калони хушрӯ кардагӣ, ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, ошхона, бания, ҳоҷатхона дора. ду оила 100% зиндагӣ карда мешава дар ҳамин хонаҳо, барое ки хонаҳош бисёр айда. ду оила бемалол мешава ки ана зиндагӣ кунанд. нархша 185,000 сомон мега, савдо мешава 90,000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангиш бизанен.
бовар ки ҳар як хонаҳои арзон мемонам ки дар ягон канали хеле хонаҳои арзон нестай. Барои он подписатсия кунед, як дона лайки бепала барои ҳамин чақчақҳои мо биҷухен. Хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши молбозори Навда, лави раи Калон. Хона деэтаҷаҷ хеле десен 2 сотиқ заминда 5 дар хона кардагиай. Ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, ошхона, баня, ҳоҷатхонач хеле десен ҳастай. Нархша 270,000 сомон мега. бовар ки 270,000 сомон. Касе харидор бошен савдо мешава. 1,300,000 рубл мешидай. Одами сумдор дав қана мешава. Шерои нар. Номрои телефонаш имо WhatsApp дора, ҳози зангиш бизанед. хуб, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. гилит гили кӯза лайка биза ба мӯза шеринар. бардорои азиз, хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, пеши заправкаи Ориёда будай, лави раи Калон. ҳамин тарбизора мефурорӣ ва сразу мегӯи тарбизора бигирен ай лавира. ин ҳамин ҷода будай да. 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, 2 дар хонаи дига фундаментош рехтагӣ, ов свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, ошхонаву баняву ҳоҷатхонаш доштай. нархша 182,000 сомон мега. 182,000 сомон. савдо мешава. 880,000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. агар шумо ҳам ягон чи фурӯшӣ дошта бошед, номерои ма комментарияда мондагия ё аввали видеода мондагиём. мегзарем ба эълонҳо. хонаи фиши бардору қарор дорад дар шаҳри Душанбе, бари бозори Корвон, дуюм остановкаи Гилбита. ай бозори Корвон тахминан 1 километр дуртар будай, да лави раи Калон дай ҳамин хона, ҷои зур дайне ки 3 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасон кардагӣ, хонаҳо ремонт дора мега, ов свет ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхонаи хеле чизо дора. нархша 300,000 сомон мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунен. 300,000 сомон, 1,470,000 рубл мешидай. номрои телефонаш имо WhatsApp дора, ҳози занг бизанед, хонаи арзон ай шаҳри Душанбе бихарен. бачаи хола, чойниктон чой дора? иса нигоҳ ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. и гапа гуфтам ки ай ховут бедор шай шеринар. хонаи фиши бардору қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши терминалда. 2 комната, 2 этаж, 52 квадратни метрай. ремонти хона замонавия мега, ов свет ҳуҷҷат 100%. и ремонте десен бардору ку, и ремонта ай ида зуруш кардагия мега ҳози. ай ида зур кардагия ҳози ремонтча, ба чиза чорашай 275,000 сомонаш мега, савдо мешава. 1,340,000 рубл мешидай. харидорои аниқ ҳози зангиш бизанед. монда набошене шерои нар. мегзарем ба 9 эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига. квартираи фиши бардору қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага 2 этажда 36 квадратни метр, район Фирдавсӣ, дом новостройка, хона ремонт кардагия мега. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, нависагия ки пишти 7 дарвозаи Корвон. нархиш 165,000 сомон мега. гуфтагӣ нест хай арзон мешава намешава, касе ки харидор бошен зангиш бизанен. суми урусӣ қатъи 790,000 рубл мешидай. номрои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. хуб, бачаёча далчи навора гӯшка. квартира фиши бардору қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 1 комната дар 1 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр, адрес Корвон, Гранзавод гуфтагия, дом новостройка, хонара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира гуфтагия ки сокилни домай, 1 комната иборат аз 2 ҳуҷра гуфтагия, туалет ванаш алоҳида ремонт дора, ов свет канализатсияи шаҳрия мега, документош 100%, адрес шаҳри Душанбе, Корвон, Гранзавод, назди раи Калон. нархиш 180,000 сомон мега, таргават мекадай. 880,000 рубл мешидай. харидорои конкретни зангиш бизанед. хай бардро мефоридам ки 20 минут гап занам, не ки ака афсӯс видео тамом шида шерои нар. мегзарем ба як dig комментария, dig гил баъзи фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем. рустам навистае ки гил дар болои кӯза лайка задам ба мӯза.
гап нест не ки шеринаре акози муза мода шидагиеда лайка ба ягон сламси кандагирам бизанен охи шерӯинар фақат ба як муза мезанен ба сламси хафа мешава. хуб умар навистае ки гил дар даруни муза ҳами канали саудутиҷӣ ҷигаракои ма месӯза биқаблайка акай ҷун. гап нест шеринаре зинда бошӣ мехонем дигаша. хуб акай расул навистае ки гил дар болои усталба ҳама ҷора мебинӣ. хуб акай далер навистае ки гил дар болои мерседес хонаҳои арзони тида гап нест. зинда бошӣ ака, саломат бошӣ. дӯстони азиз, ин ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хона мадароӣ кардан ҳаракат кардам нархҳошона якта ба якта гуфтам. фикр мекунам хай нархҳои зур бидам. хай бардро маъқул шуда боша як дона лайки бепла биҷиқен касе дар канали мо меҳмонед форатон ки ҳами хонаҳои арзона пропускат накунем бардро канали маденем подписатсия кунем ира биҷиқен зангулара дар бологиш монем тамом. ва дӯстони азиз гапа бисёр намекунем ана то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. касе ки ана то охири видеора қатима тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. бардрои азиз то видеоҳои оянда хаяк.